ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ба диққат гӯш кинед. ҳамин рақамое ки мебинед ҳамин шаб аз Москва раҳтӣ мекунад. 20 числа амрӯз видеоро мепартом, 20 сентябр. ҳамин шаб раҳтӣ мекунад ай Москва. Як нафар дар кошай бепул брес воше, фақат агар шофёр боша хубта мешавад ки тараф бародар кӯмак мекунад, барои худаш тоқай. баъд меге бобоҷон хича чи қаме дурна шабу шаб дора. ҳар як қадим мо миранда ҳастем, не ин динёро қатъи намебарем, фақат амалӣ не. аллоҳ шоҳид, валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, барои хотири қиёматам захира карда истодам. худо ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. қадми Тоҷикистони ватани азиз рафтанӣ занг бизан, як нафар шофёр мегирад, бепул меравад. худо нигаҳдор. хубӣ кунед, дар роҳи худо барои ватан хизмат кунед, барои мардуми мусалмон. خدا نگهدار. السلام علیکم. ماشین اونجا مال منه، خونه داخل اون شهر مال منه، اون بانک حسابشم به نام منه. اما اشتباه میکنم، اینا مال من نیست، چون نمیتونم اونها رو داخل قبر بیارم. مال من اعمالمه. من حتی نمیتونم اموالم رو بعد از خودم وصیت کنم که همه رو انفاق کنم، چون مال من نیست. اعمال من داخل قبر برای من انیس و مونس خواهند.